салом азизам. Ман ту имрӯз дар ҳаёт як қадами хеле ҷиддӣ гузошта барои ба қайд гирифтани ақди никоҳамон ариза медиҳем. пеш аз ҳама мехостам ки ризояти туро бифаҳмам. албатта ман розӣ ҳастам. боварӣ дорам ки мо як оилаи хушбахт бунёд мекунем. рафтем барои ба қайд гирифтани ақди никоҳамон ариза медиҳем. салом, ба мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ хуш омадед. марҳамат шавед. хоб, гӯшам ба шумо. чӣ матлаб доред? омадаем ки оилаи солим бунёд намоем. барои бастани ақди никоҳ мо бояд кадом ҳуҷҷатҳоро пешниҳод кунем? дар баробари аризаи муштарак шиносномаҳои ҳарду никоҳшаванда, нусхаи шаҳодатномаҳои таваллуди онҳо, маълумотномаи тиббӣ зарур аст. шахсоне ки қаблан никоҳ шуданд бояд шаҳодатномаи беҳкор кардани ақди никоҳи пештарашон ё шаҳодатномаи вафоти ҳамсари пешинашон пешниҳод намоянд, агар ҳамсарашон аз олам гузашта бошад. пас аз пешниҳоди ҳамаи ҳуҷҷатҳои номбардашуда аризаи никоҳшавандагон қабул карда мешавад. барои ба қайд гирифтани ақди никоҳ шумо бояд аризаи муштарак пешниҳод намуда розигии худро барои бастани ақди никоҳ ва ташкил кардани оила изҳор намоед. мо бо майлу хоҳиши дуҷониба оиладор шуданием. ин тавр бошад, марҳамат, аризаро пур кунед. мувофиқи қонун никоҳшавандагон ҳуқуқ доранд ки насаби якеро ҳамчун насаби муштарак интихоб намоянд. пас аз бастани ақди никоҳ шумо насаби худро иваз мекунед ё не? ному насаби ман саидзода азиза амирҷон аст. домодшаванда бошад аминзода манучер. насаби умумии мо дар ин ҳолат чӣ гуна мешавад? зану шавҳар ҳангоми ба қайдгирии давлатии ақди никоҳ метавонанд насаби якеро ҳамчун насаби умумӣ ё ин ки метавонанд насаберо интихоб намоянд ки бо роҳи илова кардани насаби яке аз ҳамсарон ба насаби ҳамсари дигар ташаккул ёфтааст. шумо ба ҷои насаби худ насаби шавҳаратонро метавонед қабул намоед, вале ном ва номи падаратон боқӣ мемонад. пас аз никоҳ шумо аминзода азиза амир мешавед. агар ман насаби шавҳарамро гирам бояд шиноснома диплом ва дигар ҳуҷҷатҳоямро иваз кунам? агар шумо насаби шавҳаратонро қабул кунед мувофиқи қонун ба шаҳодатномаи таваллуд ва шиносномаатон тағйирот ворид карда мешавад. диплом ва дигар ҳуҷҷатҳоятон бетағйир мемонанд. хуб, мо кай метавонем барои ба қайд гирифтани ақди никоҳамон ҳозир шавем? ба қайдгирии давлатии ақди никоҳ дар муддати як моҳ аз рӯи пешниҳод кардани аризаи муштараки никоҳшавандагон гузаронида мешавад. ҳозир ман ба шумо даъватнома медиҳам. вақту соати ба қайдгирии ақди никоҳатон дар он нишон дода шудааст. ақди никоҳ ҳамон вақт расмӣ ва мутобиқи меъёрҳои қонун дониста мешавад ки дар мақомоти дахлдории давлатӣ ба қайд гирифта шуда бошад. никоҳе ки бо расму оини динӣ сурат гирифта дар мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ба қайд гирифта нашудааст эътибори қонунӣ надорад. никоҳатонро дар мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ, хонаҳои ақди никоҳ, ҷамоати шаҳраку деҳот ва берун аз ҳудуди ҷумҳурӣ дар муассисаҳои консулии ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта аз ҳуқуқҳои оилавии худ баҳравар гардед.